Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки дар канали мо бори аввалан эҳтиромона хоҳиш мекунем ки лайк, обуна шавен. Нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд, бинои фурӯшӣ доранд, ягон чиз мақсад метавонед дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман ба фурӯш кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, мо имрӯз қарор дорем дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Сомониён, дар назди поликлиникаи нав дӯстон. Ана поликлиникаи нав, маорифи нав дӯстон, тарафи район аст, тарафи централи дарог аст дӯстон. Ана ҳамин бинои се ошёна дӯстон, бароҷда як мойка фурӯхта мешавад. Бинои фурӯши се ошёна 300 квадрат дӯстон, мойка 17 ба 7 119 квадрат. Ана ҳамин мойка аст дӯстон. Ин бино ана ҳамин мойкае ки нав кардаганаш 4 бокса сари роҳ аст дӯстон. Ана маорифи нав, аз ин бар мактаб аст. Ин бинои мойка гуфтем. Мойка дӯстон, мойкаам квадратиш, қатъи квадратиш, ҳардаш як квадратиш 9000 сомон муомила дорад. алиш ба ягон мошин на боло аз 100 000 алиш мешавад болои сум. хоб нигоҳ кунед мойка чӣ дорад дӯстон. мойка ёмкиси об 30 тонна, мақсад кандаган 30 тонна барои об ва канализатсия дорад. баланди мойка 3.5 аст дӯстон. гуфтем ки 119 квадрат мойка аст. ва биное ки мебинем дӯстон, бари поликлиника хатира аз ин тарафам роҳ дорад, аз бари мойкарам роҳ ба тарафи ана ҳамин бино. бинои фурӯшида метавонед дӯстон ягон барои дорухона, мағоза, ошхона ва ғайра ягон чиз мақсад кунед. се ошона, якум этажда 6 комната дорад, дуюм этаж, сеюм этаж плашаткаи холия, як холи калон кадагия метавонед ки мақсад ягон гуфтем ки ягон барои мағоза, ошхона ягон чиз як кунед дӯстон. сари роҳ даст. оз дар омада бо ба навор мегирем дӯстон. хоб дӯстон, ана дар бичае ки аз даруни мойка нишон додем, ина ҷое ки ҳавзе ки гуфтем 30 тонна об, айни ҳол об дорад. ана ҳамин ҳавзи 30 тонн об аст дӯстон, дар бичаст тарафи мойка ва ана ҳамин бинои се ошона аз ин тараф. хоб 6 комната гуфтем ки дар якум ошона ҷойгир аст дӯстон. аз ин тараф аз бар 6 комната аст. ҳозир ана пеши биноро ба навор мегирем. на як ошона, ду ошона, сеюм ошона таъда дӯстон. якум ошона бигем. сесад квадрат аз бино. якум ошона, дуюм ошонае ки дуюм сеюм ошонае ки мебинем, гуфтем ки як плашаткаи калон аст, мақсад лестница ҳама чӣ кардагӣ плашаткаи калон мебошад дӯстон. пеш фасад задагӣ аст. хоб аз ин тарафам роҳ дорад, ин тараф он тараф ба якум ошона. дарунаш плашаткаи калон. ин дуюм буд ошона ва ана ҳамин сеюм ошона дӯстон. рӯ парӯш гуфтем ки дӯстон поликлиникаи нав аст. хоб ана бари роҳ. ина дӯстон ин пишти мойка аст, ҷое ки канализатсия об ҳаминҷо ҷамъ мешавад дӯстон. ба эта тарафи канализатсия роҳ меравад дӯстон. ҷубор хати турбои ҳама чизои об мойка тараф дар ҳаминҷо аст дӯстон.
хоб дӯстон, як бор дигар такрор мекунем ки маркази ноҳияи Рӯдаки, кӯчаи Сомониён, дар назди поликлиникаи нав. Баъда мебинем мойкаи фурӯшӣ ва бинои фурӯшӣ гуфтем. Ана бино. Хоб, мойка гуфтем ки 119 квадрат аст дӯстон, а бино 300 квадрат. нархи 1 квадраташ дӯстон 9000 сомон бо савдо мешавад, муомила дорад. Алиш ба мошиное ки мақсад арзон аз 100 поён дӯстон. хоб, занг мезанед дар ҳамин номерҳои соҳибмулк. як номер ҳаст 909 00 0287. як номери дигараш ҳози ватсап дорад дӯстон. дар номерҳои ватсап занг мезанед 986 60 19. ана ҳамин ду номер аст дӯстон, дар ҳамин номерҳои ватсап ва ана ҳамин номерҳое ки 90 90 90 287 занг мезанед. соҳибмулк маълумоти пурра инҷоро метиҳад дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат. нафароне ки хонаи фурӯшӣ, бинои фурӯшӣ ё ин ки ягон ҷои магазин, ягон чи фурӯшӣ дорем, дар номерои мо муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққататон дӯстон.